Подогрев сидения автомобил ё гармкунии ҷои нишасти автомобил метавонад мардро бенасл кунад. Ин саволе аст, ки бо фарорасии фасли сармо зиёд шахсон аз ман дар комментария мепурсанд. Чӣ хеле ки медонед, гармии зиёд ба мояи мард таъсири нохуб мерасонад ва сперматозоидҳоро ҳосилшавиашонро, сифаташонро, ҳаракаташонро кам мекунад. ҳарорати моя аз бадани мард дида 21 градус паст аст. Ин беҳтарин ҳарорат барои ҳосилшавии сперматозоидҳо аст. вале дар сурати подогрев сиденияи автомобил бошад, ба шумо таъсир мерасонад, ба шарте ки шумо онро муддати тӯлонӣ, яъне гирён гузоред, 2-3 соат зиёдтар. ва то ҷое ки ман медонам, бисёриҳо онро муддати тӯлонӣ, яъне гирён намекунанд. ва агар шумо ба ягон масофаи дур сафар карданӣ бошед, барои оне ки ба шумо зарар нарасонад, метавонед 1-2 соат гирён кунеду 1-2 соат онро хомӯш кунед. яъне агар шумо аз бенаслӣ азият мекашед, беҳтараш ки камеам агар ягон риск бошад, онро бартараф кунед. навори оянда насиб бошад дар бораи таъсири сауна ба мардон мешавад ва барои ҳамин агар ин мавзӯъ барои шумо шавқовар бошад, ҳатман дар комментария калимаи сауна нависед ва наворро интизор бошед. дар шабакаи ман обуна бошед.